ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам. имрӯз 19 октябри соли 2025 сол бениҳоят мошинои арзон қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. сабр карда то охир тамошо кунем. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки барои реклама бошад, дар WhatsApp рӯйгне реклама карда фурӯшта мегузарем. имрӯза наварда ҳастай. BMW дорем, Mercedes дорем, Toyota Prius дорем 39500 сомон бача азиз. ва 21 10 дорем бача азиз. баъдан Nexi дорем, Mercedes дорем, Hatchback дорем, Caravan дорем. хулоса бениҳоят нарх навои зур ирӯза наварда баҳри шумо бача азиз. дар ҳамин видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кана фаромӯш накунед. аз куҷо кадом маркаи мошин то чанд сомона дар корай, ҳамин комментария нависед. худо хоҳад навортон мекунем. лайкҳоро монед, подписатсия кунем, видеоро сар мекунем. нафароне ки аз YouTube навораҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистесен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. нафароне ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузопирёз ки акаи хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад. душанбе, кулоб, фархор, ваҳдат, норак, данғара, фурғонтепа, моминобод, восеъ, ҳамадонӣ, шаҳри туз, темурмалик, калхозобод, уяли, хуросон, фархор, фахрободу, калхозободу, хулас ба тамоми самто борҳоро рӯй мекунанд. марамад аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи нозим муроҷиат бикунем бача азиз. мегзарем ба аввалин мини трактори фурӯшӣ. мини трактор бачо равон кардан ки солаш 2023 сол солои навшай, нави бача азиз. дар ҳолати хуби техникӣ притсеп дора, плюс плуг дора, фрезер дора, хуб сеялка дора, варашилка дора. дар ноҳияи шаҳри туз обши мега 57000 сумуш мегем. кадомитон мехарен, ина марҳамат, ҳамин қачизош ҳамроҳи худаш плюс падарка 57000 сомон муомилаи соз дора. дар WhatsApp-шон вақте ки занг мезанем, мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ занг задесем 57000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшии имрӯзамо. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи седан, солаш 95 сол, соли барориш. ин мошин дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мегӯяд ки 35500 сум мегем, бо савдо мешавад. номерои транзит 12. бензини холӣ, мотори 1.6, коробкаш механика. ин краска дӯстон хай хадавои ахто медонед. телефоноша мегзорам, боз маълумоти бештарша бигиред. седани тоза. хуб, фақат серьёзниҳо занг бизанен, як даста ҳай мошинча мега, задагӣ надора. умуман мотор, коробка звер, мотори астраҷӣ, газ плюс бензин кор мекунад. чашка пеш, заводской, без варид. занг зада маълумоти пураша бигиред. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшии имрӯза. Mercedes Benz C-Class. C-Class-и тозаи 98 сол дар шаҳри Ваҳдат, номерои транзит. қадду қомати фасон, мордои нав, 55000 сум нарх, бензин плюс газ, мотор 2, коробка механика. салон тоза, ҳолати нахаду. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор соат барин кор мекунад мега. хадавои тӯбча 4 баллон нав, ҳуҷҷат утил дора. ҳама чӣ хулас ҳастай, задагӣ, бурдагӣ варид надора. срочна
срочно. WhatsApp имо ҳам ҳаст, рақамҳои 5522 занг занед. خب معلوماتی پرا از نومی کانالی سعودو تیوی اوید یامی سی کلاسی 98 که 55 ازورش میگه وقتی که از نومی موقع دیگه بزنه خدا خواهد یا چی نمیشه ارزان میکنه. اینا مرسیدس به نهایت از وید کشیش همه طرفه سوز موتور دو دوستان عزیز زنگ زد پرسان شد. میگذاریم با چهارمین ماشین فروشی واز 2110 لادا واز 2110 سالش 2004 سال سالی براریش 11,500 сум нархаш дар шаҳри Душанбе бача азиз. Фақат бензин, мотори 1.6 коробка механика, ҳолати нахаду, қаду қомати хушрӯ, 4.6 ахири WhatsApp шунаи зангзам муомила кунем. Мошинча мега дар ҳолати беҳтарин қарор дора. Мотор плюс коробка плюс хадавои 100%. Балоно где-то 70%. Мотори Priora ҳуҷҷат утил надора, мошин состоянии созай, сози бадай, срочно 11500 сомонӣ, ваз 2110. Любителеш ҳаминҷа бошин, агар марамад аз нӯи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед. мегзарем ба панҷумин Toyota фурӯшӣ. Toyota Prius ҳастае ки нархаш 39500 сум, мотораш 1.5 коробка автомат гибриде бача азиз тамошо кунед. 39500 сомонӣ 2014 сол дар шаҳри Душанбе мега. гӯш кунед ака. Далши мега мошин дар Дубай нарх TTJK 39500 сум. خب دالشی با خطان چی میکنن؟ утилизатсияш мекунен, растамошкаш мекунен, исӯси хати ҳамаш хати хай бо нарх наво чанд қари шава гибрид, старт стоп, режим эко, хоб салон кожа ҳолати нахаду, мотор 1.5 гибрид, автоматика, камрасходи зур. марамад дӯстон занг занед. 39500 сум. ҳамин шояд ягон 90-95 обши ба ҳамаи чизчора шава бача азиз. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ BMW Тройка. BMW Тройка ҳастае ки солаш 2003 сол соли барориш. ки мошин дар шаҳри Душанбе 55000 сомони арзиш. Бензини холӣ, мотор ду, коробка механика, ҳолати нахаду BMW 3. сади накунен дӯстон, BMW бо зурайда ҳамин масъалаи кашиш. خب мошинча дар беҳтарин ҳолат қарор дора. Задагӣ, пусидагӣ, краска кор надора мега. Мотор плюс коробка 100% ҳай. ҳуҷҷати солона, утилизатсия дора, бензини холӣ, ягон проблема надора. балоно где-то 90% ҳай, мотор дуи 4 силиндраи. خب хулоса зури бадай мошинча дар ҳамин ҳолати нахаду ба талаботи ҷавобгӯ. усто қати миёи беустомия биги бура мега. мегзарем ба ҳафтумин Тикои фурӯшӣ. Daewoo Tico солаш 98 бача азиз дар ноҳияи шаҳри нав қарор дора. бензин, газ, мотораш 09, коробка автоматика. Тикои автомати арзон меприсдаги ҳамҷа ҳастен 25000 сум 98 выпуск. ишам дар аму навоздихай бача азиз номеро транзит аги мегирен фақат ба номтон мекунен ҳайка мегарден. خب мотор 09 автомат, ҳолати нахаду, ҳуҷҷат утил дора, 4 балон нав, мотор нав кардагӣ, коробка соз, срочно 25000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra H. Astra H солои навош не ки нархи арзонаш қати бача азиз. нигоҳ кунед ака. Opel Astra H ҳастае ки солаш 2010 дар шаҳри Душанбе 54000 сум нархаш.
бензини газ, мотор 1.6 коробка механика. ҳолати хуби техникӣ да қарор дорад. мотор, коробка ходовои 100%, 4 баллон нав, кондитсионер кор мекунад. хуб, салон тоза, ҳолати беҳтарин, краска нав, бениҳоят састаяни зуршқати 54 000 сомонӣ. занг зад пурсен худтон. лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ Opel Astra-G. Astra-G каравана бениҳоят бисёр хоҳиш мекарданд. мон мондем бача азиз. соли мошин 2000 сол бача азиз, дар шаҳри Бохтар, қурғани Пешина. бензини газ, ҳамин камтар овоз гирифтагӣ бачаҳои ҳаматон узр. мотор 1.6 коробка механика, бензини газ. мегӯям мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 баллон нав, мотор, коробка ходовои 100%, ходовои 80%, кузов тоза, краска тоза. мошини сагҷон. мақсад ки бениҳоят дар масъалаи боркашӣ зур айда дӯстон азиз. ина маълумот дӯстон, занг зад то маълумотша бигиред. мегзарем ба даҳумин Chevrolet Spark фурӯшӣ. Spark Chevrolet ҳастае ки солаш 2014 дар Душанбе. 60 000 нарх, бензини холӣ, мотор 1.6 коробкаш автоматика. любителои Spark ҳаминҷа бошен, агар хай биненда бо нагем ки Саудо ТВ навор накардӣ. мошинча мегӯям вагонӣ. хуб, обогрев сидения, обогрев рул, мотор, кондитсионер, коробка, ходовой, ҳамаш қонуну қоидааш қатӣ. ягон умуман сарапина, варид, трешина хеле чизо неста бача азиз. мошин фули фул. корочи, кадомитон мехарен, ҳамон нафаро 60 000 сумда тайёр бошен, биён бигирем. мегзарем ба 11-ҳумин мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови караван. солаш 96, дар Душанбе 23 000 сомонӣ. бензини холӣ, мотор 1.6 коробкаш механика. рақамоша мегзарем барои муроҷиат кардан. мошин мега дар ҳолати миёна қарор дорад. хоб, рангаш бад нест. мотор соз, коробка соз, ҳуҷҷат 8 моҳа, утил дора, баллону нав, аккумулятор нав. суҳбат тариқи телефон 24 соат муроҷиат бикунед. рақамҳои 28 15 дам. занг зад муомила кунем бача азиз. нафароне ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузарен. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегзорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегзорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. нафароне ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худон баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад. Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор,
фахрободу, калғозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. марҳамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат бикунем бача азиз.